ассалому алайкум дӯстон, хонаи навбатии мо қарор дорад дар 65 микрорайон. аз тарафи рости мо бошад бозори Деҳқон, аз тарафи чап бозори Корон ва аз пушти мо бозори Саховат қарор дорад. Поликлиникаи ҳаштум, зебошка ва садик мактаб ҳама дар назди дом аст. Дом пурра ба истифода дода шудааст. Шумо метавонед ремонт кунед ва дароед зиндагӣ кунед. Хона коробка мебошад дар 14 этаж. Агар магазинро ҳисоб накунем 13 этаж мебошад. дар ҳуҷа 65 азда 5 квадрате, лекин зиёдтар мебошад, таги 70 квадрате. шумо метавонед ки се хона гашт кунед. ҳозир мо хонаро ба шумо нишон медиҳем, хушуд тамошо кунед. кадоме ки харидорай, ҳатман одамое ки харидор ҳастанд занг бизанад, беҳуда занг назанед дӯстон. Дом тайёр аст. челе ки қайд кардем, хонао коробка ҳастанд, ремонт надоранд. шумо метавонед ба таби худтон ремонт кунед, перегородкошам аз сари нав метавонед бикунед, чунки хонао хеле калон ҳастанд. 8x3. ин хонаи дигаришам 8x3 калон ҳастанд. нархи хона бошад 355 000 сомонӣ.